Не было. А это другой наш земляк, Хандуло. Живет в Новосибирске. В 1997 году приехал сюда с дальнего кишлака Гисара. Взял в аренду землю, купил несколько коров и баранов и начал работать. Сейчас у него на счету 150 коров, 100 баранов и несколько гектаров земли. Работают у него в основном таджики. На центральном рынке города он открыл несколько точек по продаже своей продукции. А рядом с рынком построил восточную столовую, где поварами работают таджики. Славится эта столовая таджикским пловом и самбусой. В основе бизнеса Исламиддина и Хандуло легальное оформление таджикских рабочих, защита их прав в Российской Федерации. Но большинство таджиков, приезжающих в Россию на заработки, малограмотны. Они ничего не знают о своих правах, ощущают себя людьми второго сорта и не понимают, как исправить ситуацию. В Новокузнецке гастарбайтеры из Таджикистана за несколько лет построили комплекс современных жилых домов и большой торговый центр. Средний оклад на объектах – $200 США. Условий для жизни никаких. Мигранты живут прямо на стройке, где нет элементарных условий. Воды не то чтобы горячей, ее вообще нет. Пищу готовят там же, где спят. Чанд бача инҷо кор мекунанд? Где-то як 50 та. Ҳамаш 50 та, бачаҳо. 67 та буд. Бачаҳо чӣ хел, хурду хӯрокшон? Нормально. Чизашон? Мешавад. Шумо чанд вақт шуд инҷо кор мекунед? 8 моҳ шуд. 8 моҳ шуд? Ойлику чиза вақт ба вақт мегиред? Сари вақт, ҳар моҳ мегирем. Шумо чӣ хел ин корхона қади, чӣ хел вай контракт карда ё чӣ? Ин корхона қати 10 сол шуд, договор қати кор мекунем. Договор чӣ хел? Договор ҳама квадрати чиш хати, ҳамаш объём хати мо пул мо мегирем. Чӣ хел бо хуҷаино вай карда? Хуҷаинои мо инами мардак ҳамҷа буд, ҳамина хуҷаини мо модана, барои ёрдамаш бисёра. Дар ҳама намешавад, милиса ғам метиҳад? Милиса ғам метиҳад, ҳами хуҷаини мо моро халос мекунад. Мо дар ягон кас претензия не, маҳкамкунӣ ғамтин нест. Ина хурду хӯрок мо, ойлик мо вақтш қати хона роӣ мекунем ҳар моҳ. Ке пул дар кор шад, меге раис мо дар пул дар кор, худаш дар ҷароӣ мекунад, мегиранд, ҳамаро медонад дар бора. Раис бо қонун аст, ки мисол шумо паспорт доред, на ба ғайр аз он шумо бояд прописка кунед временный барои временно дар қайд истода на. Доред? Ҳамин раис худаш ҷавоб ша метиҳад. Ягон кас моро ғам надодагӣ нест ҳозир. Эти ребята не выходят с территории стройки. Прямо из аэропорта посредники привозят их на объект. Они не знают, какая организация или фирма строит этот объект и сколько на самом деле стоит их работа. Все это посредник держит в тайне от них. Слабые российские холода не переносят. У Сафара последние дни держится температура 40 градусов. К врачу он не обращался, просто не может выйти с территории объекта. Прописки у него нет, срок миграционной карты давно истек. Организм борется с вирусом самостоятельно. Во многих городах, где мы побывали, таджикские гастарбайтеры жалуются на своих же земляков, так называемых новых таджикских посредников. Людей набирают в Таджикистане, в сельской местности, где в основном малограмотны, обещают хорошую работу, прописку и высокую зарплату. Этих ребят мы встретили в Новосибирске. Приехали они с Исфары. 3 месяца они не работали. Посредник не мог найти работу. Он забрал у них паспорта и исчез. Моҳи июн овардан. Автобус қати гуфтам, ки, короче, ҳамон Исфарана мерим, ҳамонҷа як моҳ кор мекунтон, 15 рӯз кор мекунтон, олики гирифтон, расчёт мекунед. Инҷа овардан, кор нест. Хуҷаб каништа замро чи нигаш менимести. Курбон Вахидов живет в России 27 лет. По специальности он строитель. 2 месяца назад участковый милиционер рассказал ему, что в подвале жилого дома живут таджики. Курбон пожалел их и взял к себе на работу. После того, как ребята устроились, на объекте появились их земляки. Ёро ман ҳамиҷо овардам, як ҳафта гиш намондам, ман овардаги ёро, то ҳозирам қати ман кор кардам. Чанд қаш пулша гирифт, ҳамиҷа нағзӣ баромада рафт. Инҷа рэкет доштаистам, паспортошона омад, ҳамихел ҳамин маҷбур кардам, пул доставить кардан гирифтан, пуламан додум, не ки баъд паспортошона чӣ хел мекунанд, мегиранд, намегиранд ва ихтиёри худшон. Ака, ҳамин рэкета нафаҳмидам, ин чӣ хел чиз? Ин рэкет ҳамиё медонад, рэкет кияй, чияй. Ӯ чӣ хел, чӣ кор мекунад? Ҳеч, як бездельник. Ӯ мебе, ӯ тоҷик аст? Ҳо. Аҳа. Ҳамам Чӣ кор шаҳриёям меояд. Ака, чӣ маслиҳат медиҳед ин хел одамо? Ба ғайр аз ино бо бисёр мебиёд. Э, инҷа духтарора мебарам, хел бесатр мекунад, то духтарои тоҷика мебаранд, бесатр мекунад. Ин корро ки мекунанд, тоҷик? Ҳа, ҳами тоҷик мекунад, ки мебарад инҷа, мебарад, сараш метавам инҷа. Ака, бо ин хел аст, ки дар Тоҷикистон хел чиз мегӯянд, ки дар Россия халқи рус тоҷика ғам метиҳанд, ман Не, не, он шарте ғам метиҳанд, ки тоҷик меравад ба сари и тоҷика мебиёрад. Тоҷик ай забони худаш агар наша, ягон кас ғам наметиҳад. Ира фаҳм, 7 сол дар Челябинск кор кардам, ягон сиган, ягон урус нагуфт, ту ки чӣ. Ҳамин 4 сол шид дар Новосибир омадам, фақат ай дасти тоҷико дод меган. Тоҷик ай тоҷик, тоҷик ин ҳамшаҳри, ҳами паспорти и тоҷикша дизидааст, уш ини хел кардагия. Конечно, инҷа мо виноватем. Русам ба шата мезанад, любойшам шата мезанад, мерад. Ҳами қакем ай ба хидмат гузашт. Бо бисёр шахсиятҳое, ки якум бор мебиёнд, чӣ маслиҳат метиҳед намуно ба? Фарзандои меянд, дар автобус меянд, 13 рӯз, 14 рӯз, 15 рӯз мебиёнд, та як кирта мебиёд. Хиёлгоҳ ки Россия ранг Тоҷикистон гармад, ҳаминҷа хунукш мезанад, ҳаминҷа мембра мерава. Чӣ дар корам хеле раст, ҳами ҳунар надорим, наё дар ҳамун хона бишин, азобам кашида, ҳамунҷа азоб каш, инҷа азоб накаш. Почему мигранты из Таджикистана не знают элементарных своих прав? Почему боятся кому-нибудь обратиться, когда ущемляют их права? Почему в других странах они чувствуют себя второсортными людьми? Эти вопросы мы задавали почти всем мигрантам, с которыми мы разговаривали. Барои тоҷик маданияташ паст шид, қадрмона шикастем. Тоҷик тоҷи сар буд, не ки мо ҳамона шикастем, ҷигҷиг момондагиай. Фақат ҳамдигаримона ғайбат мекунем, ҳамдигаримона шата мезанем, мегардем дар Россия. Анами хешагиай айрӯи ҳамиха ба Афғонистону Покистону ба ҳамаи бало задем, омадем. Хана мегӯянд, ки сатҳи зиндагии тоҷикҳо имрӯз дар Россия бад аст. Ин якумаш аз сабаби мана дониши кам будани мана кадрои имрӯза аст. Мисол, дар вақти гузаштани мана таможня, мисол, фардои мо забони урусиро тамоман намедонанд. Мана мисол, мебиёянд дар шаҳри Россия, ба дасти корчалоно мерафтанд, ба дасти он шахсоне, ки мисол аз рӯи инҳо пули тайёр мегиранд. Мана мисол, меғалат ба дасти ҳамин шахсҳо, ин шахсҳо онҳоро кор мефарманд, пули ночиз метиҳанд, пули ночиз метиҳанд. Ин аз ҳама мисол сабаби мана паст будани сатҳи дониши имрӯзаи ояндаи мана кадрои мо тоҷикон аст. Мисол, кор накардани мактабҳои имрӯза дар Тоҷикистон. Мана мисол, забони урусия тамоман намедонанд, забони тоҷикиро ав бадтар медонанд. Эта школа находится в 15 километрах от города Душанбе. По словам директора, школа была построена в 1950 году. Сначала была фермой, потом стала школой. Учатся здесь 250 учеников. Но когда мы приехали, школа почти пустовала. Учились только ученики начальных классов. Старшеклассники собирали хлопок. Район еще не сдал план по сбору хлопка. Начиная с сентября до конца октября ученики старших классов заняты сбором хлопка. Дастонҳои ба моҳаш мерасаду оби бахшуда сангозада беовозону сурҳои афтода, қуллаҳои кӯҳо афтода назарради бекунаду. Вначале мы обещали рассказать историю Шухрата, паренька, который зарабатывал с коляской на центральном рынке Челябинска. Зимой мы были в Челябинске и посетили рынок, где работал Шухрат. Но Шухрата не оказалось, и никто толком не знал, куда он делся. Говорили по-разному. Одни, что его депортировали, другие, что он сильно заболел и лежит в больнице. Мы искали его на рынках города и по стройкам. Побывали во многих местах, но Шухрата нигде не нашли. По словам этих ребят, с местными бомжами жил парень, таджик по имени Шухрат. У него были проблемы с легкими. Месяц назад этот парень скончался, и бомжи похоронили его рядом с теплотрассой, где ночевали и укрывались от холода. Мы нашли это место и побывали там. По словам и догадкам, не хотелось верить, что здесь лежит Шухрат. Мы так и не узнали, как Шухрат попал в такую ситуацию. Почему он ушел от ребят, с которыми раньше жил? Почему к бомжам, а не к таджикам? Неужели в городе, где работают свыше 2000 таджиков, никто не мог помочь ему? Во всех городах, где мы побывали, заметили одну вещь. Там тоже таджики отделяются друг от друга по регионам и по кишлакам. Первый раз, когда мы с Шухратом встретились, он меня попросил по приезду в Таджикистан посетить его маму. Мы посетили кишлак, где он живет. Навстречу нам вышла мать Шухрата с 3 маленькими детьми. По ее словам, мы поняли, что она толком не знает о судьбе своего сына. Мы не смели рассказать о трагической судьбе ее сына. Мы молим Бога, чтобы эта могилка не была могилкой Шухрата. Но одно мы знаем точно, что в ней лежит таджикский парень. И таджикская мать будет ждать возвращения своих детей, пока мы сами не создадим нормальную жизненную обстановку. Рабочие места с хорошей зарплатой, хорошие школы с грамотными педагогами, которые смогут дать то образование, которого так не хватает нынешнему поколению. И мама Шухрата тоже ждет и надеется.